کمال، خود کمال یه ضربه و توی دروازه ҳамадонӣ камолов. салом дӯстон, ба мо иттилоъе расидааст ки эрониҳо аз дарёфти худ аниқтараш аз хариди ҳамадонӣ камолов қаноатманданд. Агенти футболи тоҷик Ковати Лавпур ба маҷаллаи футбол оиди фаъолияти ҳамадонӣ камолов изҳори ақида кардааст. Ба бозингари мунтахаби Тоҷикистон ҳамадонӣ камолов дастаҳои зиёд ҳавасманд шуданд, аз ҷумла дастаи Ӯзбекистон Қизилқум. Ногуфта намонад ки ҳоло роҳбари даста собиқ мураббии дастаи Истиқлол Никола Лазарович аст. ӯ хеле хуб ҳамадониро мешиносад. ҳамчунин ҳамадонӣ ҷолиби диққати дастаҳои эронии Персеполис ва Голгоҳар гардид. бояд гуфт ки пештар дар Персеполис ҳамватанон Ваҳдат Ҳанонов ва Манучеҳр Сафаров бозӣ мекарданд. акнун бошад як ҳамватани дигариро дар Голгоҳар мебинем, чун ҳамадонӣ камолов дастаи Голгоҳари Эронро интихоб намудааст. дӯстон, тамошои бозиҳои ҷолибу ҷаззоби футболиро бо 1x шавқовартар гардонед. фаворитҳои худро интихоб карда, фоидаи пулӣ низ ба даст оред. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомони бонус дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд пешниҳод мешавад. ссилкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. Ковати Лавпур мегӯяд, ҳамадонӣ дар дастаи Истиқлол таҳти роҳбарии Игор Черевченко мебозид ва чунин ба назар мерасид ки мураббӣ бозингарашро ба дастаи эронӣ раҳо кардан намехост. ин бозингар ба Черевченко писанд буд ва мумкин ҳам буд ки Камоловро дар Премер-лигаи Русия медидем. ин имконият ҳанӯз мавсими гузашта имконпазир буд. футболбоз метавонист ё ба Русия ё ба Эрон гузариш намояд, аммо иштироки дастаи Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳои АФК ин нақшаҳоро барбод дод. ин мавсим Камолов шонси худро аз даст надода, зуд дастаи эрониро интихоб намуд. дар худи бозии аввал бо дастаи Голгоҳар ҳамадонӣ Камолов гол зада, як паси голӣ ҳам ба номаш сабт намуд. ҳамин аст ки даста аз ба даст овардани ҳамадонӣ қаноатманд аст. агент Ковати Лавпур илова мекунад ки ӯ боварӣ дорад ки ҳамадонӣ метавонист ягон дастаи поёнии ҷадвали мусобиқоти Премер-лигаи Русияро мустаҳкам намояд. ман яқинам ки дери нагузашта ҳамадонӣ ҷолиби диққати зиёди скаутҳои Русия хоҳад шуд. акнун каме аз ҳамадонӣ Камолов мегӯем. ҳамадонӣ Камолов собиқ ҳамлагари дастаи Истиқлол ва мунтахаби Тоҷикистон аст. футболбоз 16 январи соли 2003 дар клуб ба дунё омадааст. ҳамадонӣ дар дастаи ҷавонони Локомотиви Помир бозӣ карда, моҳи январи соли 2020 ба дастаи Истиқлол гузариш намуд. аввалин бозии худро дар Лигаи Олӣ футболбоз 19 апрели соли 2020 дар бозӣ муқобили дастаи Хатлон анҷом дод. портали ҷумҳуриявии Спортстиҷи менависад ки Камолов моҳи апрели соли 2021 ба дастаи ҷавонони Испании Райо Махадаонда гузариш намуд. ана соли 2022 ба дастаи Райо Парагвайес Антамира гузашт. соли 2023 боз дар дастаи Истиқлол дида мешуд. ҳамадонӣ Камолов дар бозиҳои мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ҳам ширкат меварзид. аввалин бозии байналмилалии футболбоз дар дастаи то 17 солаҳо муқобили Беларусия моҳи январи соли 2019 ҳисобида мешавад. дар хотима гуфтанӣ ҳастем ки мо зиёд умедворем ки ҳамадонӣ Камолов дар Голгоҳар натиҷаи олӣ нишон хоҳад дод. боқӣ тансиҳату хонаобод бошед. хайр.